Шаҳлоро дӯст медоред? Не. барои чӣ? Ино ҳамин аз лабонам хонсоданд. Суруди ягон касро ягон бор дузидагӣ ҳастед? баҳодура ҳурмат мекунем ё дӯст медорум? Бисёр бо дод мезанам яхир вақто. Шумо ба шаҳло хиёнат кардагӣ ҳастед? ҳамаш миллионай. Мегум ози шаҳло ту намиҷа бояд биғалти ба пӯш бизанӣ. Хоб шаҳлоҷон ин туҳфа барои ту азизам. баҳодурҷон ин туҳфа барои шумо. рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати соф савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорои алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто абиб нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад пешниҳод менамоем ки барои нест кардани кирн баровардани ришу мӯи сар агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед пас аз дорои бетса протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳои русия дар шаҳри москва ва санкт петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. аз номи канали Tojikon Group муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред. салом алейкум мухлисони азизи канали Tojikon Group. инак барномаи чеҳраи ошно боз дар меҳмонии ҳар яки шумо. имрӯз дар меҳмонии мо шаҳлоҷон давлатова ва баҳодур ҷураев ҳамчун меҳмон, ҳамчун шахсоне ки дар ватани мо дар тоҷикистони азизи мо машҳур шуданд, ҳамчун як дуэти хеле ҷолибу хеле шуниданиву диданӣ. ва ман ҳозир ба шаҳлоҷон бисёр гуфтаниҳое дорам ва саволҳоям ҳатман пайдо мешавад. аввал мо ин барномаро аз шаҳлоҷони азизамон сар мекунем. хуш омадӣ шаҳлоҷон ба барнома. моҳи шарифи рамазон ба шумо муборак бошад азизам. шаҳлоҷон, барномаи мо аз се бахш иборат аст. якум бахши барнома оне ки мо наушникҳоро дар гӯшат мепайвандем, мусиқиро баланд мекунем ва ман ба ту савол медиҳам. ту саволҳои маро намешунавӣ, аммо ба саволҳои ман ҳа ё не бояд ҷавоб диҳӣ. ту розӣ ҳастӣ бо ин бахш? дуюм бахши барномаи мо бахши мантиқӣ аст, яъне саволҳои ҷиддӣ мешаванд ва мисли чистон он чистонҳоро бояд ту ҷавобашро ёбӣ. ва сеюм албатта ки дар бораи эҷодиёт. шумо розӣ ҳастед бо ин бахшо? хуб набошад, барномаро сар мекунем. шаҳлоҷон, яҳьёҷон шуморо бисёр ғам медиҳад? шумо ҳа гӯед ё не? нафаҳмидам. ҳо бугӯ ё ки не бугӯ. яҳьёҷон шуморо бисёр ғам медиҳад? шумо дар кӯдакиятон кадом меваро бисёр дӯст медоред? як бор дигар бигӯ. олучаро дӯст медоред? бале. офарин. мошин доред? мошин. мошин? айла мехонда. шумо мошин доред? илтимос баҳодур имову ишора нашавад. мошин доред? мошин дорам. ҳуҷҷати ронандагӣ доред? ҳуҷҷати ронандагӣ дорам. офарин, ин мана хушрӯ мешунавад. шаҳлоҷон, суруди ягон касро ягон бор дузидагӣ ҳастед? не. хоб наушникотон пасе чу фаҳмидест? ҳамона мегӯям. баланда? бисёр бачаҳо мегӯянд ки духтарҳо дил надоранд. шумо дил доред? нисбат ба баҳодур ҷураев ҳурмат мекунед ё дӯсташ медоред? нафаҳмидам. баҳодурро ҳурмат мекунед ё дӯст медоред? баҳодура ҳурмат мекунем ё дӯст медорум? ҳар сеш. офарин, инак буд ин саволҳои мо ва ман хоҳиш мекунам шаҳлоҷон акнун метавонӣ наушникҳоро гирӣ аз гӯша. наушникама гирам? баланд гап задум ман. мегӯям микрофон қидкадагӣ. ман фикр мекунам саволҳое ки мо ба шаҳлоҷон додем саволҳои на он қадар
яъне ба худи шаҳло сахт мерасида бошад ин гуна саволҳо набуданд, саволҳои шӯхиомез буданд ва ханда ҳам низ кардем. Анакнун ин саволҳоро мо ҳозир ба Баҳодур низ медиҳем. Дар кӯдакӣ бисёр аз дарс мегурехтед? Дар кӯдакӣ чизе ҳаст сайда? Не. Не. Ростест ки шумо бениҳоят пули зиёд доред? Сиро кушода шуда истодам. Хоб. Ба Шаҳло бисёр дурӯғ мегӯед? Не. Офарин. Агар сураи тоҷикӣ монед? Шумо ба Шаҳло хиёнат кардагӣ ҳастед? Диди Шаҳло? Сурудҳои шумо ба худатон маъқул аст? Габар гап ге. Сурудҳои шумо ба худатон маъқул аст? Аз Шаҳло чӣ? Чата нахандесен ҳо бугӯ. Дар тӯю маъракаҳо бо овози зинда мехонед? ишора накун. Шаҳлоям сиёмка кунед, ишора накуна, подсказка накуна. Мухлисонатонро зиёд дӯст медоред? Офарин. Баъд фақат ҳо ё не бугӯм тамома? Так. Дар шаби хобатон шумо гап мезанед? Дар шаби хобам чизе ҳа ё не? Габар гап ге. Ино ҳамин аз лабонам хонсоданд. Дар шаби хобатон шумо гап мезанед? Дар шаби хобатон шумо гап мезанед? Гап мезанам. Бисёр бо дод мезанам яхир вақто. Амҷадам дод задеста. Ҳоз дод застам. хоб. худро марди ҳақиқӣ меҳисобед? худро марди ҳақиқӣ меҳисобед? Шаҳлоро дӯст медоред? Не, ҳоло истед як саволи охирин. Шаҳлоро дӯст медоред? Офарин. Тамом метавонед мегиред. Боре чӣ сурат будӣ? Хоб. Акнун ман да дастам гирам ки мебинам. Ма саволро медидем. Чӣ савол буд? Хоб, инак азизонам, Шаҳло ва Баҳодур ба саволҳо ҷавоб доданд ва саволҳое буд ки Баҳодур ба ҷои ҷавоб додани ҳа не гуфт, ба Шаҳло хиёнат кардааст. Шаҳлоҷон ту фаҳмидӣ? вақте ки ҳа гуфт. хуб, ин шӯхӣ аст. Ин саволҳои шӯхиомез буд барои шумо азизонам. Мегузарем ба бахши дуюм. Бахши дуюм ин бахши саволҳои мантиқӣ аст, яъне ба мисли чистон. Ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед ва ҷавобашро пайдо кунед. Ҳарду монда? Ҳардуятон ба. Бо чашми пӯшида чиро дидан мумкин? Торикӣ. Рост? Не, бо чашми пӯшида чиро дидан мумкин? Хоб. Бале, дуруст. Магар донаи гугирдро дар таги об то ба охир сӯзондан мумкин аст? Не. Барои чӣ? Барои ки порхишгириён мешавад. Дар куҷо мумкин аст? То охир агар сӯзад. То охир? Бале. Дар таги об то ба охир сӯзондан мумкин аст? Ин дар кадом ҳолат шуданаш мумкин? Фақат порх дошта бошад. Чӣ дошта бошад? Чунқатӣ намешавад. Порхиш фақат дар мегирад тамом. Не, мисол бинеда метавонад дар як киштии бузурге ки пур аз чӣ аст унҷо?
вулкан? наёфтеда? Куҷо? ҷавоб бале, агар дар дохили киштии таги обӣ сӯзонем. кадом вақт ба гурбаи сиёҳ ба хона даромадан осонтар аст? Бисёр сказка гурбаи сиёҳ, сказка гурбаи сиёҳ якон бура гуфтаисем. кадом вақт ба гурбаи сиёҳ ба хона даромадан осонтар аст? не нақс ин осон аст бениҳоят. вақте ки намедонам ман шумо ба ҳатто як подсказка мекунам, тиреза кушода бошад, дар кушода бошад, кадом вақт? ҳамин мумкин хай дар кушода бошад. офарин баҳодурҷон, офарин. На худам ина нафаҳмем. боз як чистон. дар болои хар як мӯйсафед қати як духтар рафта истода буд. духтар мегӯяд ки ҳамин мӯйсафеда хоҳараш ба ман амма мешавад. савол: ин мӯйсафед ба духтарак кӣ мешавад? Мӯйсафеда хоҳараш амаш мешавад. Ман сустум саволот. Мӯйсафеда хоҳараш амаш ки бошад, духтар? ба духтар кӣ мешавад? Духтараш мешавад. вай мӯйсафед ба духтар кӣ мешавад? Оташ мешавад. дуруст. аз кадом намуди намуди сатил ҳеҷ чиз хӯрда намешавад? ай сатили шикоф. не, аз сатили шикоф дуруст, вале умуман аз кадом сатил? аз сатили мусор. холӣ. холӣ. яъне сатили холӣ охир. одам кадом вақт дар хона бекала мешаваду лекин намемирад? намемурад? кадом вақт? ҳамон вақте ки бекала мешавад, ки намемурад? лекин намемурада. яъне вақте ки мо каламонро ба ягон ҷо мебурорему, баданамон дар ҷое мемонад. қиин нафаҳмидам. яъне вақте ки каларо мо мисол аз тиреза мебарорем, давоми бадан, давоми анани гардан дар он ҷо мемонад. ами хеласт? яъне вақте ки аз тиреза нигоҳ мекунем, вақте ки аз дар каламона мебарорем, ҳамон вақт. хоб, инак бахши дуюмам ба охир расид. ташаккур баҳодурҷон барои ҷавобҳои мантиқият, яъне будан саволҳое ки ту дуруст ҷавоб додӣ ва шаҳлоҷонам кӯмак кард. анакнун мегузарем ба бахши саволҳои эҷодӣ. шаҳлоҷон, аз шунидам пеш дар Душанбе зиндагӣ мекардед, ҳамин тавр не? бале. ва чӣ шуморо водор сохт, чӣ хоҳише пайдо шуд ки шумо биёеду дар шаҳраки бохтар зиндагии эҷодии худро давом кунед? мо бисёр вақт ба каса тӯй мерем. акина ҳози ки рамазонай тӯй нест. вақти мешавад ки ма душанбеда бошам, иҷадай занг мезананд ки тӯяй бояд мо ҳамин як ҷо бошем да. ай сабаби ҳамо ма бисёри вақтат дар бохтар мешавад. бале бале. баъд ҳама чизои маро бодур мекунад. суруда оҳангои ту ҳамаша, ҳамаша баҳодур бале. менависад. беҳтарин. баҳодурҷон, яъне пеш ту худа танҳо ба фикра месароидӣ, ҳамин хел буд ё не? яъне танҳо эҷодиётат буд, танҳо он сурудҳои худат буд. чӣ пайдо шуд? ман намедонам барои чӣ ҳозир шумо дар дуэт доимо якҷоя ҳастед ва чӣ водор сохтуро ки бо Шаҳло як дуэте кунеду ва то ҳол ин дуэти шумо боз ҳам ҷолибтару боз ҳам гӯем ба мардуме ки сурудҳои шуморо дӯст медорад, мухлисони шумо ҳаст, боз ҳам оҳангҳои нав ба нав эҷод мекунед. яъне аз куҷо ин пайдо шуд? ӯам худаш эҷод мекард шаҳлодаотам. ман худам эҷод мекардем аввал. хай соз буд аввалам ки тӯи ҳама соз буд. бод ҳамин чиз мона ята кардем, дуэт кардем. ман шаҳлодаот ва худаш ман якум бор қатъи шинос шудагиам. клипи мада рол бозӣ кардаги актриса. ҳамон клипе набуд ки манам да ҳамҷа бозӣ кардам ё ки баъд аст? баъд пешакӣ худаш як суруди русӣ доштам, толка приди рол бозӣ кардаги. баам хеле шинос шидем, шиноси наздик шидем. баъд як рӯз ҳамун як
ایده اومد که مثلا هر دو دویت کنیم چه خیلی میشه یا مفیزگی میکردم کلیپ ماده بازی کرد аҳа همچون خیلی یوردان بعد همین گفتیم دویت کنیم همین دویتمون چه خیلی میشیده باشه چون خیلی دویت کنو چیزی حجوی نبود نبود خیلی هم همین عشقی و من مردم برای تو هم خیلی تیما بود و گفتم همین تیما را دیدم تیما همین حجوی را بود رو من میسند دارکی بعد هم یه سرود انتخاب کردیم که همون سرود از سوز گذاشت بعد گفتم خیلی نیچه نشید ممکن اوجه دیگری سرودمون نمیگذارد اوجه دیمش هم کردیم سوز سیمش هم کردیم سوز هم خیلی دیگر و دیدید که همه رفتن گرفت با مخلصان شما این پیسان شد و بازم اونا زیادتر شدن اودیتوریا کلان شد بله من شنیده بودم که شما حتی سفر داشتید به طرف ولایت سوخت با یک با فکرم یک معرکه شما رو دعوت کردگی بودن و خیلی خوش استقبال گرفتن و وقتی که من همون نوارها رو هم دیدم من خیلی شاد شدم چون با بهادر و شهلا جون من هم نیز همچون هنرپیشه همکاری داشتم در کلیپ اینو همکاری داشتم در دو تا اگر سه تا کلیپ بهادر و شهلا همکاری کردم قطعی اینو و خوشم آمد از کارشون و وقتی که دیدم اون سراییدن و اون سخنها باور کنید مسحکه که با سرودن است یعنی آنها آهنگ می آفرند سرود می خوانند و مسحکه خود را در آنجا جا می کنند و من مخصوص شد اول خصوص با همون آشی با کمپوت یعنی ببینید صنعت هر ژانر خود را دارد هر گونه هست و بهادر و شهلا این ژانر رو برای خود پیدا کردن و فکر میکنم حاضر تقلید اینها رو زیاد آدم ها میکنن یعنی ژانری که آنها حجم در آوردن در سرود خود دیگرها نیز تقلید میکردگی شدن بهادر جان همون دویتی که شما دارید بودن حالت هایی که نافهمی ها بود بین تو و شهلا یعنی گپای سخت بود نسبت همدیگریتون نافهمی ها بود هم همین حالت ها ما قطعی وفشه نافهمی نمیشه درباره ایجادیات مقصد او چیزی میگه خیلی بین ما و ایده درباره صنعت نیست ما میگم نمیخوای کلان در کره میگم از شهلا تو نمیجا باید بغلطی با پوش بزنی این میگم میگه خیلی یگام اور نگفته که من خیلی نمیکنم من خیلی چیزا رو نمیکنم مقصد خیلی اختارم همون سیون کنم من چیزی میگم همون کارم میکنه ده خیلی یا که ایما میگه تو نمیخوای باید بکنی من میکنم خیلی بین خودمون چی نیست یعنی بین شما هم دیگر فهمی هست هم دیگر فهمی در صنعت میدونید بین دشوار است پیدا کردن علاوه خصوص بین مرد و زن و آوازه ها و یعنی بسیار گپ های هم میشود که خب اینجا جای گپی اون آوازه ها نیست چون من هنری دو شخصیت رو میبینم شخصیت هستن که جوان هستن و با مهنت و تلاش خود اودیتوری خود رو مخلصان خود رو پیدا کردن و وقتی که من در اینستاگرام و در یوتیوب پرسموتر اینها رو میبینم خیلی زیاد است باور کنید و از این خوشم هم میآید یعنی در سرودهای اونا یگم حرفی بی‌معنی نیست یگم گپ‌هایی که گویم از فرهنگ و از اون سخن‌های قبیح باشد همش یعنی با طبع بولیده است شهلا جان فرزند نخستین یحیی جان هم به همین راه رفته است یعنی سراینده شده است تو آرزوی همین رو داشتی همچون مادر بله میخواستی که وای سراینده شود بله سبب ما قطعی با دو کسایی مسئولیت کردیم که یا بعدی غریبی کنیم ما غریبی کردگی نبودم بسیار چیزای شوخ میخوندم که و ما را همون ایماسکو فقط دخترها زنگ میزدن که اپا شهلا یا غریبی بخون ما میگفتم مایلی کردگی نبودم بعد ایرا گفتم که ما یا غریبی کنیم که خیلی بگذاره چه کنیم ای گفت که خیلی نمیدونم باکی همین گفت بیا خیلی هیجان خطی میکنیم خطی هیجان کردیم که در بین 5 روز уже миллион شد. آفرین ببینید میلیون پرسموتر در مبانی 5 روز уже миллион شد بعد دیم شب уже کردیم
фаромӯшам ки рафт уже бояд аму якумда тамом мешид занг задан давом шакнен бо диим шакадем диимдам бояд тамом мешид бо занг задан ки не бисёр зур бокне бо сеюм кадем чорум кадем инаки чорум шид бо занг задестиян ки панҷум шакнем лекин ҳамаш миллион ай беҳтарин ҳамаш миллион яъне бубинед шаҳлоҷон яҳё умеде ки шумо доштед яъне ин орзуи шумо буд ки яҳёҷонам сароянда шавад ба ҳамин ҷода равад ва инак ҳаминам шуд. ҳозир яҳёҷон чанд сола аст? 6 сола. бубинед азизонам дар 6 сол будани ин кӯдак инқадар просмотрҳои зиёд гирифтааст ва инқадар санъати хеле хуб дорад. 4.5 сола буд 4.5 сола буд ки суруд хонданро сар кард. Якум суруд 4.5 солаги. Ана тасаввур кунед ва дар 4.5 солагиаш 1.5 миллион просмотр гирифтааст. 1.5 миллион просмотр ки мо талош мезанем, мо одамои калон яъне эҷод мекунем, инқадар просмотр гирифта наметавонем, аммо яҳёҷони мо 1.5 миллион гирифт. Офаринаш бод, нӯшаш бод. хеле хушҳолам аз ин шаҳлоҷон ва фикр мекунам дар оянда фарзанди шумо номбардори шумо мешавад, фахри шумо мешавад, фахри миллати тоҷикистони мо мешавад. анакнун як саволи дигар, Баҳодур Шаҳлоҷон, нақшаҳо чӣ гуна ҳастанд? нақшаҳои эҷодии шумо чӣ гуна ҳастанд? ман бисёр хуб шумо ба ҳаҷв дода шудагӣ ҳастед. кӯшиш накардед ки худро дар як жанри дигар санҷед? санҷидем ҳамаш оҷи паси ҳаму ки суруд мо гузаштаги ҳар коми жанр фақат эстрада дар қасоз нашистен эстрада ки мақсад байн аст на зиқия на хурсандӣ баъд байнаю намешавад чиз чанд бор пахлод кардем қасоз намегзарад муқисои мода ин ҳаму чиз маъқул нест ё ки ина ғариби зиқӣ мекунем соз қабул мекунем ё ки хеле ҳаҷвӣ. яъне шумо талоши онро накардед ки як мелодрамаи хуб созед, як мелодрамае ки дар бораи ишқу муҳаббату вафодорӣ бошад, вале дар ҳамон мелодрамаи шумо саҳнаҳои хиёнат ҳам бошад? мо мелодрама сохта намешем ку сохта намешем ҳаҷв ба меравад камака то мехӯрам меравад уже мебинем ки агар соза чи хеле прикол нест ҳаҷв нестаю байниш да камака ҳаҷв дора айпишти аму клипмон айпишти мелодрама айпишти ошиқи и чизоневу айпишти наму камака ки 10 секунд 15 секунд ҳаҷв куш мекунем айпишти ҳаму чиз мехиза мера ҳамада ҳаму ҷаш интерес мешавад. мо ба наздики кино дорем. беҳтарин ба наздики кино хайр шумонам моро таклиф мекунем. саломат бошед. ташаккур. ана иҷада ҳам ҳаҷв мешавад ҳам ҳаётӣ мешавад ҳама тарафа мешавад. ин наздики дам ки сар кунем. медонед ман хеле хушҳол мешавам аз оне ки эҷодкорони мо алалхусус ҷавонҳо саю кӯшишу талош мекунанд ки санъати моро яъне бо сурудҳои худ, бо чеҳраҳои зебои худ, бо ана ҳамон корҳои эҷодиёт ки худ баланд кунанд, яъне мафтун кунанд ва он мухлисоне ки Баҳодур ва Шаҳлоҷон дорад, ман ба ҳамаи онҳо таманниёти онро дорам ки дастгирӣ кунед, чӣ қадаре ки метавонед дӯсташон доред, он гапу он корое ки мешавад паси сар кардан дар кор ва ба ҳардуи шумо ман сипоси худро гуфтанӣ ҳастам ва мо ба шумо барномаи мо барои шумо тӯҳфа омода кардааст. тӯҳфаи барои моҳи шарифи Рамазон. ҳозир як лаҳза одами тӯҳфа худаш ҳами шумо омадем шуморо дидорто надидем саломат бошед. тӯҳфаи мо баяшам гир. хуб Шаҳлоҷон ин тӯҳфа барои ту азизам қабул фармоед. ҳозир тӯҳфаи Баҳодур ҳам ана мерасад. не Баҳодурҷон ин тӯҳфа барои шумо дар моҳи шарифи Рамазон. хоҳони онро дорам ки эҷодиёти шумо ба қуллаҳои баланди дунявӣ бирасад. доимо сиҳату саломат бошед, доимо бо ҳам бошед, доимо дар канори ҳамдигар бошед. агар ягон гуфтание барои мухлисону барои канали Тоҷикон Груп дошта бошед, марҳамат.
дӯстони азиз, ҳаматона ба моҳи шарифи рамазон ҳаматона муборакбодӣ мекунем. чӣ орзуе ки дар дилтон дорен ҳама ҷомаи амал куша, ҳамеша сарбаланд бошед, хунобод бошед, пурсабру пуртоқат бошед. раҳмат ҳаматона. моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад. саломат бошед. Инак барномаи чеҳраи ошно хотима ёфт. Боқӣ сиҳату саломат бошед.